ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам ба лишкои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми хонахар, заминхар ва квартирахарои азиз. Ҳама кас асозен имрӯз 8 июн соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешава. Бо диққат тамошо кунед ку дар Саудо ТВ чӣ рӯй кардам дӯстони азиз. Ва барои реклама рақамҳоро мегузорам. Замин, хона, мошин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон мол маҳсулоти фурӯш бошад, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда 11 дона хонаҳои фурӯшӣ ҳастай ки баъре шумо пешкаш мекунем. Бо диққат тамошо кунед. Хонаҳое ки маъқултон мешавад дӯстон, рақамҳои соҳибмулкҳоро мегузорем. ҳатман видеоро тамошо кунед, сабр карда. Дар ҳар як видеомон мақсад аму нарх наво номерои соҳибмулкҳоро мегузорем, тамошо кунед. лайкҳоро гузоред, дар канал подписатсия кунед. наворамо сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Танобчӣ. мо бисёриҳо савол тиҳанд ки Темурмалик дар куҷоай? ин тараф через Занғарам даромада мешавад, иса через чӣ бугумак Қурбоншаҳидам иса омада метонем бачаҳо, через Кулубам даромада метонем. ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Танобчӣ. нарх 130 000 сомон. 3 дар хона, 8 сотих замин масоҳат. сехонага, як калидор дорад. мактаб, садик, аптека, ҳамаш где-то 500 ёки 600 метр ай хона дурай мега соҳибмулк бачаҳо азиз. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кардагӣ, ремонт, коробка ҳай. ҳамин ҳолат срочно сум дар кор шид, ба ҳамин хотир савдош кардесем. як чинимчи бо муомила дорад. ҳозирашта 130 000 сомонӣ гуфтем, савдои соз карда мешавад. фақат нафароне ки занг мезанед аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, иншоаллоҳ бо муомилаи сосон мекунам. ҳамин ҳолат срочно 130 000 сомонӣ. бачакои азиз, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди турҷӣ, ҳама каса наворда лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунед. ҳарчанд ки ютуб дар Россия соз кор намекунад, ки мардум бисёраш инстаграм гузаштесай, нафаре ки аз ютуб тамошо мекунен, ҳаракат карда лайкотон намонен, шитоби ҳамин наворомон дар замин назанаву чӣ қадари мисол метонен лайк шапа кунен, наворо топ дарававо ҳамин хонаҳо савдо шава бачаҳо азиз. чунки шахсиятҳо ба як умед, ба як мақсад равон мекунанд ки мо сабаби савдошавӣ шавем, хонаҳомон савдо шавам. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан дар шаҳри Ваҳдат. бачакои Ваҳдат тамошо кардесен ё не? алло. шаҳри Ваҳдат назди бозори Гулистон дар Сокольный этаж қарор дорад бародар азиз. духонагаи 56 квадрата ҳай. хонаҳо бо кирпичи пухта, перегородка кардагианд. баландии хонаҳо 3 метр мега. об свет дора. бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. техпаспорт дора. нархи хона 180 000 сомонӣ. муомила кунен, маслиҳат кунен, маъқул боша занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ, иншоаллоҳ арзонтон мекунад. ҳамин ҳолат дар Сокольный этаж 180 000 сомонӣ ки боз савдои созам карда мешавад. марамат дӯстон, худотон занг занен. лайкҳоро монен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен, далши видеоро тамошо кунен. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. ҳар як квартираҳои рӯӣ мекунанд, бовар мекунем бачаҳо азиз. инҳоро иншоаллоҳ савдо карда метем мо.
чунки дар якчанд сайтҳо ютуб мемонем, дар тикток, инстаграм рекламашо мекунем, ҳаракат када бо дастгирии шумо савдо када метем шуна. Чунки наворора хонахаро тамошо мекунам бачаҳо. Квартираи фурӯшида аст дар шаҳраки Балх, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, кӯчаи Гагарин, сеюм этажда, 49 метри квадрати масоҳат, нарх 290,000 сомонӣ. об свет постоянӣ ҳастай, бозор, масҷид, беморхона қарибай, аптека, магазин қарибишта қарор дорад бародари азиз. 290,000 сомон, 49 қариб ки 50 метри квадратӣ, хонаҳо, ремонтҳои хушроҳакай. ҳамин каси мехара, медроя просто зиндагиро сар мекуна. успед када бигирен, хеле нархҳо фикр мекунем ки камай бача азиз. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, шаҳраки Балх, кӯчаи Гагарин, дар сеюм этаж, хона дӯстон қарор дорад. худотон боз маълумоти пураша занг зада бигирен. мардуми бухтар ҳамиҷа ҳастен, лайкора монен, обунашен, подписатсия кунем, поделиться фаромӯш накунем бача азиз. умед дорем аз шумо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонара бинен, просто хонара тамошо кунен, дам бигирен. дар ки ҷо қарор дорад. трасара дидем бародар азиз. роз хона мерем озӣ, мешинем мошинда. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, деҳаи Иттифоқ, назди мошинбозор. баъди мошинбозор мега деҳаи Иттифоқ ҳастай ку анаму ҷаҳай. ду дар хона дора, як то калидор дора, 3 сотих замин дора. об свет постоянӣ ҳастай, документҳо 100% ҳай, мактаб, масҷид ҳама. хулас қариби дай маълумоти бештар занг занем. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан дар шаҳри Душанбе, дар сари аэропорт, чорум гузаргоҳ, 6 дар хона, 2.5 сотих замин. об свет дора. нархи соз кардан савдои созам мешавад. хона гирду атрофаш маҳкам, дар наздикиш мактаб, магазин, садик, беморхона, бозор, хулас ҳамаш наздикай. нархи созне ки хонаи назди ҳавлигӣ бо ремонтҳои замонавии хушроҳак срочна фурӯхта мешавад. успед кунен, маълумоти бештаршам метонен занг зада бигирен бародари азиз. аз Савдо ТВ фақат реклама карданай. бисёриҳо занг мезанед ки бародар Савдо ТВ реклама карден, савдо нашид. агар хоҳед хонаҳотон савдо шава, ҳаракат кардан нархотона, ун нархҳои қимат намонен. ман как бародартон гуфтестам, нархҳоро арзонтар монен, арзанда ба нархи худ боша, нархҳоро монен, савдо шава охир дӯстон азиз. чунки 3 бор 4 бор роӣ мекунем, мо рекламагузорӣ мекунем. хонае ки мисол 500,000 нарх дора, ки ҷо 650,000 мемонем, хела савдо намешава бачаҳо. бисёри бачаҳои муҳоҷир дар коммент менависанд ки мо сума намеровем бародарҷон. ба ҳам хотир ҳаракат кунем ки нафса баланди бада нақапен, ами я нархи монем ки кортон ба охир бираса. ои дигар хона 700,000 сум нархаш савдо мешавад. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дар шаҳри Бохтар, дар Қурғани Пешина, маҳаллаи Ғайрат, 2 сотих замин, 2 ҳуҷрага кардагӣ, назди вокзал мегам, маҳаллаи Ғайрат, кӯчаи Гулистон. бо ремонти оддӣ, кухнӣ, навес, баня, ҳоҷатхона дора. свет ҳама вақт ҳастай. об качайка, мотор қатъӣ ҳастай. ҳуҷатҳо 100%, мактаб, садик, магазин, медпункт, аптека, ино мега наздикай. дигар чӣ дар корай бачаҳоча? нархи хона нархи созне ки 225,000 сомонӣ. дар 225,000 сум аз номи канали ютуби Савдо ТВ занг мезанен, бу арзонтон мекунад. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, маҳаллаи Ғайрат, назди вокзал, кӯчаи Бобои Гулистон. успед кунен, маслиҳат карда бигирен. маъқул шид, занг бизанем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Ҷорубқул. тамошо кунен. 4 комната, масоҳати 22 сотих замин дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Ҷорубқул, участкаи Давад,
телефонош هم میگذاریم، واتساپش هم میگذاریم. اخیرش 4 تا 0. خونه همین حالت 22 سوتیخ کم نیست دوستان. خیلی مساعد دوره. اینا کوچه را همه شبین سویت است. مسئله اوش بچه فکر میکنیم که همین اوه میخرین. همیشه گفتمونیم اوشا میخرین با دوز میوره در همون چاهی او میریزن. چند قیسفوده بردن میبرین، نبردن میسته. خلاص هم خیلی گپو نرخ 242,000 سامانی که باز معامله سوزم کرده میشوه. مرمه خودتون زنگ پرسان شین. میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی است که در شهر دوشنبه در زرافشان قرار داره برادر عزیز. یک کمناته مساحتی 48 متر کوادراتی. نفرایی که از زرافشان خواهش کوارتیر خرید دارین، اسپیت کنین بگیرین در خانگاه 48 کوادراته. مقصد یعنی عوض یک کمناته میتونن در خانه کنین در سوکل اتاج برادر عزیز. خانه در زرافشان قریبی پلیکلینیکای 14. تخ پاسپورت داره، نوی ریمونت لوکس همین حالت. آبی گرم داره، آبی خنک داره، بزرگ مکتب صدیق گیمنازی همش نزدیک آفست پسیانی. خب نرخ 268,000 سوم در سوکل اتاج یک حجرگاه 48 متر کوادراته. نگفتنم نه بچه ها، سوکل اتاج 48 کوادرات 268,000 سومانی. و دوستان میگذاریم به دهمین کوارتیرای فروشی امروزمون. پرودایت یک کوارتیر میگم. کوارتیرای فروشی است یک حجرگاه کوارتیر در یکم اتاج مساحت 32 متر کوادراتی. کاسموناوت شهر بوستون چیکالوفسک قرار داره برادر عزیز. همون طرفو چه خیلی که نرخ ارزونه نه که جای عبوده میگن. ما که نرفتیم دوستان همون طرفا رو میگه به حد عبوده ماشاءالله. با نرخ هم سوزن ارزونه کن. ستروشنک فروشی در سنتری شهر بوستون نزدیکی مکتب صدیق خب بزرگ در قرار دارد. نرخ 265,000 سومانی باز معامله داره. مقصد در سنتر بوده است. 265,000 هم نرخی سوزای. چم نرخ‌های دیگه فکر میکنم که نرخی خوب هم خونه ها هم با طلبات خودش خیلی حق جوابگو هست دوستان. خلاص کدو میتون میخرین در رقم‌های 0800 واتساپ در پیوسته زنگ بزنیم برادر عزیز. میگذاریم به 11مین کوارتیرای فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی ارزانک است که مساحتی 88 متر کوادراتی 120,000 سوم نرخش. سه کمناتگاه 4 اتاج 88 متر کوادراتی. واتساپ شما میگذاریم 4 تا 10 اخیرش میتونین مراجعه کنین برادر عزیز. خب در شوراب شهر اسفاره در شوراب قرار داره. معلوماتی پرشه خودتون زنگ زده بگیرین. از ما رکلام کردن از شما انتخاب خریداری کردن برادر عزیز. خب دوستان عزیز نوار در لایک ها رامونین در کانال پادپیسات سکنین. همین خونه هم نخرین ای هم اتون خویش پادپیسات سکنین دستگیری کنین گرین خرسان میشه. میدونین بچه عزیز همین قشتم رحمت که مثال تای 50,000 در هستیم بکناتیو. خلاص زنده باشین آباد باشین تا نوارای بعد برادر عزیز. خودتون احتیاط کنین خونه هاتون ویدیو کدا روی کنین رکلام کفش